салом ба ҳама. Имрӯз мо дар бораи яке аз интизортарин рӯйдодҳои ҷаҳони футбол эл классико байни Барселона ва Реал Мадрид суҳбат мекунем. Каталониҳо дар ҷадвали Ла Лига ҷои аввалро ишғол мекунанд, аммо Реал танҳо 3 хол ақиб монда онҳоро таъқиб мекунад. Ҳар дуи даста дар бозиҳои охирини Лигаи Чемпионҳо бозии беҳтарин нишон доданд ва бар гигантҳои олмонӣ Бавария ва Боруссия Дормунд пирӯз шуданд. саволе ки ҳама ба он таваҷҷӯҳ доранд, ки дар ин рақобати ҳаяҷонангез ғолиб хоҳад шуд. ҳар дуи клуб дар ҳолати аъло қарор доранд ва мо як намоиши пур аз эҳсосот ва шиддатро интизорем. ин як мубориза барои 3 холҳои хеле муҳим хоҳад буд ва ҳеҷ кас намехоҳад таслим шавад. ба ҳар ҳол, агар шумо хоҳед ки бозиро дар вақти воқеӣ тамошо кунед ва ҳеҷ як лаҳзаи ин драмаи футболиро аз даст надиҳед, ба канали телеграми мо ҳамроҳ шавед. дар он ҷо шумо пахши мустақимро пайдо мекунед ва метавонед аз бозӣ дар вақти воқеӣ лаззат баред. ссилкаи телеграм-канал дар описионияи ин видео. ин рӯйдодро аз даст надиҳед. дар ин мавсим Реал Мадрид тамоми қуввати худро нишон дод, махсусан дар бозӣ бо Боруссия Дормунд. онҳо дар аввали бозӣ 0-2 мағлуб мешуданд, аммо дар натиҷа бо ҳисоби 5-2 ғалаба карданд. ин қуввати фавқулода ба шогирдони Анчелоти имкон дод ки рақибро пурра мағлуб кунанд. дар Ла Лига бозии Реал чандон барҷаста набуд, аммо онҳо мунтазам холҳо мегирифтанд ва Барселонаро таъқиб мекарданд. Винисиус Жуниор дар ҳолати беҳтарин аст ва дар бозӣ бо Боруссия 3 гол зад. ӯ дар майдон бо суръати баланд ва техникаи хуб бозӣ мекунад. Вини ва Мбаппе барои ҳимояи Барселона хатарнок хоҳанд буд. Карло Анчелоти, мураббии Реал, пас аз ғалаба дар бозӣ бо Боруссия гуфт ки онҳо дар вақти танаффус хуб суҳбат карданд ва тактикаи худро иваз намуданд. Винисиус Жуниорро ӯ махсусан таъриф кард. гарчанде ки баъзе бозингарон ҷароҳат доранд, онҳо барои бозии классико омодаанд. Реал 3 бозии охиринро бо ҳисоби умумии 9-2 бурдааст, ки дар ҳайати Реал бозӣ намекунад. Родриго дар бозии гузашта ҷароҳат гирифт ва эҳтимол аст ки дар бозии имшаба иштирок накунад. ҷароҳати Куртуа ҷиддӣ аст ва ӯ низ эл классикоро аз даст медиҳад. Анчелоти эҳтимолан ба Лунин дар дарвоза бовар мекунад. ҳамчунин аз сабаби ҷароҳат Алба, Карвахал ва Диаз низ ба дастаи шоҳона кӯмак карда наметавонанд. ба фикри шахсии ман бар зидди Барселона ин бозингарон ба майдон мебароянд. Лунин, Лукас Васкес, Рудигер, Милитау, Менди, Валверде, Тчуамени, Камавинга, Беллингем, Мбаппе, Винисиус Жуниор. Барселона дар ин қисмати мавсим бо сабабҳои асоснок ба унвони беҳтарин дастаи ҷаҳон даъво дорад. мураббии онҳо Ханси Флик аз бозингарони дастрасаш ҳадди аксарро мегирад. гарчанде ки ҷароҳатҳо барои ҷамъоварии ҳайати беҳтарин халал мерасонанд, мутахассиси олмонӣ нақшаро ба шароити ҳозира мутобиқ мекунад. Каталониҳо дар Ла Лига пешсафанд ва дар мусобиқаҳои аврупоӣ сенсатсия эҷод карданд. онҳо дар бозии охирин Баварияи Мюнхениро бо ҳисоби 4-1 мағлуб карда нишон доданд ки чӣ гуна метавонанд лаҳзаҳои хатарнокро эҷод ва истифода баранд. дар амалҳои Барселона нуқсони заиф ёфтан душвор аст. танҳо муҳофизатгарон баъзан вақт хато мекунанд. Рафиняи 27 сола 3 гол ба дарвозаи Баварияи Мюнхен зад ва дар ҳолати олӣ қарор дорад ки дар мусобиқаи мавсими ҷории чемпионати Испания 5 гол задааст ва ҳамон қадар партофтои самарабахш анҷом додааст. ба ҳисоби миёна барои як амали самарабахш ба ӯ ҳамагӣ 63 дақиқаи бозӣ лозим аст. Ханси Флик гуфт ки то ҳоло ҳеҷ гоҳ дар ҳайаташ бозингари ба мисли Рафиня бо ин қадар истеъдод надоштааст. мураббии Каталониҳо фидокории бозингари бразилиягиро таъриф кард, ки дар Барселона бар зидди Реал бозӣ намекунад. Олмо ва Гави ба бозӣ баргаштанд ва дар вохӯрӣ бо Баварияи Мюнхен ба майдон баромаданд. мо фикр мекунем ки Флик дар бозии эл классико риск намекунад ва ситораҳоро дар захира мегузорад то дар вақти лозимӣ онҳоро истифода барад. бозингароне ки ҷароҳат доранд инҳоянд: Араухо, Бернал, Ферран Торрес, Тер Штеген, Гарсия, Кристенсен. ҳайати эҳтимолии Барселона ба фикри шахсии ман чунин хоҳад буд: Пеня, Кунде, Кубарси, Мартинес, Балде, Касадо, Фермин Лопес, Педри, Ямал, Левандовски, Рафиня. дар доираи Ла Лига Реал аз 5 эл классикои охирин 3 маротиба Барселонаро мағлуб кардааст. дар ин вохӯриҳо ҳадди аққал 3 гол зада шудааст. бо назардошти шакли хуби клубҳо интизор меравад ки ин анъана давом ёбад. пешгӯии ман дар бозии Реал Мадрид ва Барселона. ғалабаи Реал бар Боруссияи Дормунд мушкилоти мадридиро ба ҳошия кашид. Винисиус хуб бозӣ кард, Мбаппе низ хуб ба назар мерасид, аммо Галактикосро зиёд баҳогузорӣ мекунанд. ҷароҳати Куртуа Анчелотиро ба мушкилӣ овард, зеро Лунин барои бозиҳои чунин сатҳ ба мисли эл
Класико омода нест. Барселона дар охири вақт хеле хуб бозӣ мекунад ва 4 бозии охиринро бо ҳисоби умумии 17-2 бурдааст. Бо назардошти ин омилҳо пешниҳод мекунем ки Барселона дар ин рақобат мағлуб намешавад бо коэффициенти 1.93. Шумо метавонед ин рақобатро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. ба ҳамин тамом дӯстон, бовар дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.